дар вилояти Суғ бемории обакони маймун ё худ оспаи маймун расман ба қайд гирифта нашудааст, аммо таҳдиди ин беморӣ вуҷуд дорад, зеро дар чанде аз кишварҳои ҳамсоя бемории мазкур ба қайд гирифта шудааст. Тахмина Усмонова, директори Маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологӣ дар вилояти Суғ, аз сокинон даъват ба амал меорад, ки ҳангоми пайдо шудани нишонаҳои беморӣ сари вақт ба духтури оилавӣ муроҷиат намоянд, зеро пешгирии он аз табобат беҳтар аст. вазъияти эпидемиологии тамоми вилоятро идорашаванда арзёбӣ карда метавонем, барои чӣ ки дар вилоят бемориҳои сироятии ниҳоят хавфнок ба қайд гирифта нашудааст. Бемории ҳамихел мебошад ки ин ҳам бемории вирусӣ ба монанди сирояти коронавирус ва ҳамихел мебошад ки танҳо дар вақти яъне ки муоширати наздик мегузарад. ва чӣ тавр мо бояд имрӯз то омадани ваксинаҳо ё ин ки дороҳо мо бояд худро ҳимоя кунем? Ин албатта ки боз шустани дастон, истифодаи антисептикҳо, тоза нигоҳ доштани гирду атроф, хона, аз ҳамин чораҳо, яъне ки чораҳои оддитарини беҳдоштию гигиенаи шахсиро дар бар мегирад. дар вилояти Суғ ҳарчанд ҳанӯз нишонаҳои обакони маймун ба қайд гирифта нашудааст, аммо мутахассисон барои пешгирии он корҳои фаҳмондадиҳиро оғоз карданд. То ҳангоми пайдо шудани аломатҳо сокинон сари вақт ба духтур ва ё ба мутахассис сироятшинос муроҷиат кунанд, зеро муроҷиати саривақтӣ боиси пешгирии паҳншавии он мегардад. оспаи маймун дамо ҳастае ки обакон бемориҳо ба якдигар бисёр ҳам монандӣ доранд, қариб ки як мебошанд. Мана обакон мавсими як авҷ мегирад, баҳор тирамо. Мана хушбахтона обакон низ вақтҳои охир дида намешавад. Мана тӯли як моҳ мешуд ки обакон низ бисёр шудагӣ буд. Мо бемориҳое ки ба бемории обакон гирифтор шудагӣ буданд ва ёро сахт аҳамият медодем ки бо ягон нишонаҳои ҳамон оспаи маймун набошад. хушбахтона гузашт, ҳозир обаконам нест, но мо мунтазам гардишҳоро ҳангоми гардишҳо тафтиш карда истодем ки ягон хел гирифтори ҳамин бемориро дарёфт. мутахассисони сироятшинос ва эпидемиологҳо фарқи бемориҳои сироятии коронавирус ва обакони маймунро шаҳр дода иброз медоранд, ки ҳарду беморӣ хавфнок аст. Барои пешгирии он бояд аввал ба гигиенаи шахсӣ эътибори ҷиддӣ дод ва сипас доштани ниқобу истифодаи антисептикҳоро тавсия медиҳанд. обилаи маймун ҳамихел мешавад ки тамоми бадани инсон бо ҳубобчаҳо, яъне ки обилаҳо пур мешавад ва дар байни он, дар байни анамин ҳубобчаҳо яъне ки моеъ ҳаст ва моеъ вақте ки мекафад ба дигар ҷои бадани инсон мерасад, дар ҳамон ҷо боз ҳамин ҳубобча пайдо мешавад ва баъди сиҳатёбӣ як пӯсти инсон ба таври безеб, яъне ки доғҳои ҳархела боқӣ монданаш мумкин. Лекин беҳтариаш аз коронавирус дар он аст ки инсон то он даме ки дар худ ҳамин обилаҳо пайдо намешад, вай барои атрофиён бехатар аст. дар вақти коронавирус, вақте ки инсон аллакай бо шахсе ки бо коронавирус муошират карда буд ё ин ки наздик шуда буд, давоми 14 рӯзи аввал вай хатарнок барои атрофиён ҳисобида мешуд, новобаста аз нишонаҳо. дар обилаи маймун бошад, то нишонаҳои клиникӣ пайдо нашавад, вай барои атрофиён бехатар аст. бо вуҷуди ин эҳтиёт аз ҳамаш беҳтар. дар ҷумҳурии Тоҷикистон хушбахтона бемории обакони маймун ба қайд гирифта нашудааст. Ин беморӣ нав набуда, сокиноне ки то соли 1980 таваллуд шуданд, нисбати ин беморӣ иммунитет доранд, зеро онҳо ваксинасияи зидди обакони маймунро гирифтанд. Аммо сокиноне ки пас аз соли 1980 таваллуд шуданд, ҳанӯз аз иммунизатсияи ин беморӣ нагузаштанд. Ин гурӯҳи сокинон бояд худро эҳтиёт намоянд. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.